Ассалому алейкум бардор азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Телефоне ки хеле десен Samsung A55. Чихе свети чоткаш хати ҳам хаста кабути тёмни. Ва и ҳам свет сиёи A55 ҳам хе свет хати буромадаги дар ҳамин сол фурӯш дахли шалакай. Акам бошад омадан рӯзи саиди ҷумъада масад омадан ҳам телефон харидор кардан. 856 и телефон ду намуда перифика хати астай 856 828 яъне телефони акам ини яй стеклоша задем чихолшан мондем дар телефон худаш ва поли насурай гада гарантин талонш кад насон додемаш ва чихол стекло имрӯзу саиди ҷумъада падаркай бардор моша бо блокпитани оригинал гирифта дия ина блокпитани оригинал дар магазини мо барои клиентое ки магазини мо телефон харидорӣ мекунанд блокпитани 2000 рубла 1000 рубл дода мешавад. ин акам омадан гирифтан блокпитаниашам ва хел бошад ҳамин телефон бо 828 ҳам ҳаст ва 828 нархаш 33990 рубла 856 бошад нархш дар магазин 35990 рубл. якам бошад ки сокито кайса не 5000 дига шон десоз зашша метим хай худо ход бозӣ мебинем ки акамонда чи падарка мебурад. ҳар як клиенте ки магазини мо телефон харидор мекунад новобаста аз он кадом модели телефон мисол Samsung мегира Redmi мегира чиза мегира ин моделҳои телефонҳо любой чаки гирифт албатта падарка дода мешавад. озӣ боша худо хоҳад падаркаи тағара бинем марама таға я падарка бегирду чи падаркаи хидат мебурад. ина акая падарка гирифтан якамон ай шаҳри Регар будиян ай шаҳри Регар омадагиян падаркашам озӣ мебинем. ина ассалому алейкум марама брат мошинкаи универсальни якада буромад якта мошинкаи универсальни ина яхе мошинкаи универсальни буромад мошинкае ки ҳам барои риш гирифтан ҳам барои мӯи сар гирифтан чоткаи бада тағаи мошинка якам меги хита хушрӯ кардан мегарди яка худо хоҳад. тага гуфт ки лицема нишон надед лицоша нишон наметимш хай ай ноҳияи Регар омадаги ҳам тага хеле нарх навои телефоно чоткай ин тага ҳам хо пасте гап мезана ки ай гуфти гапо ина телефон нархош боша дар бари экранатон дестен чанд сомон будаша барои заказ кардан рақамҳои экранидагида муроҷиат кардантон мумкин.